ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳадро манзур медорем, ки шуморо бо фаъолияти милитсияи суғд шинос менамояд. оқибати ҳуқуқ вайронкунӣ ва кирдорҳои ҷиноятӣ мавзӯъҳое мебошанд, ки ба хотири баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон дар барнома пайгирӣ мешаванд. мақсуд ҳасанов, сокини ноҳияи деваштиҷ, бо як бераҳмии махсус собиқ ҳамсар ва модари ӯро бо истифода аз олоти табар ба ҳалокат расонид. ҳарчанд оилаи ҷавон пош хӯрда бошад ҳам, аммо бадгӯӣ ва таънаву тамасхур нисбати ҳамдигар ангезаи ҷинояти дараҷаи хавфнокияш махсусан вазнинро гузоштааст. муноқишаи хунинро мақомоти милитсияи ноҳияи деваштиҷ санаи 26 март ба қайд гирифт. шаҳрванд ҳасанов мақсудҷон баҳромович, соли таваллудаш 1988, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти муҷун, ҳангоми рафтан ҷониби заминҳои саҳроӣ дар қади кӯчаи деҳаи Нуробод, ки худ зода ва истиқоматкунандаи ҳамин деҳа мебошад, собиқ ҳамсараш Бобоева Мастона Анварҷоновна, соли таваллудаш 1995 ва модари ӯ Бобоева Шоира Аллаевна, соли таваллудаш 1971-ро вомехӯрад, ки байнашон муноқишаи лафзӣ сурат мегирад. аз сабабе ки гумонбаршуда Мақсудҷон Ҳасанов оилаи нав бунёд карда, занҳо аз ҳиссиёти бадбинии ӯро мавриди таъна ва бадгӯӣ қарор медиҳанд, ки номбурда бо истифода аз олоти табари бо худ доштааш онҳоро таъқиб намуда дар саҳни ҳавлии ҳамдиҳаашон, ки занҳо ба хотири амон мондан ворид шуда буданд, зада аз пой афтонида шадидан бо зарбаи табар ба қисмати сару рӯяшон зада ҷароҳати ҷисмонӣ мерасонад. аввал очаша задам, духтараш акафам қабиду, баъд намедонам духтараша очаша мезанам, духтараш задагим намедонам, намедонам ҳариш ғалати соҳиби хона омаду дастам қапид ромдам рафтам. Мастона Бобоева, собиқ ҳамсари гумонбаршуда, дар ҷои ҳодиса ва модари ӯ Шоира Бобоева дар беморхона ба ҳалокат мерасанд. баъди содир намудани кирдори ҷиноятӣ гумонбаршуда Ҳасанов олоти дар ҷиноят истифодашударо дар ҳудуди заминҳои саҳроӣ пинҳон карда, ихтиёран ба шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Деваштиҷ ҳозир ва ба гуноҳи худ иқрор шудааст. дар ҷараёни тафтиши пешакӣ аз рӯи нишондоди гумонбаршуда олоти дар ҷиноят истифодашуда табар дарёфт ва ҳамчун далели шайъӣ ба парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ оғоз гардида ҳамроҳ карда шуд. худиқрорӣ ва ҳамкорӣ бо тафтишот, ҳарчанд ҳамчун ҳолатҳои сабуккунанда ба инобат гирифта шавад ҳам, аз ҳаёт маҳрум кардани 2 нафар, ҷинояти дараҷаи хавфнокияш махсусан вазнин, эътироф ва кирдори содирнамудаи гумонбаршуда Мақсудҷон Ҳасанов бо назардошти ҳамаи хусусият баҳои ҳуқуқӣ дода мешавад. дар асоси санҷиши се ариза дар шуъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Спитамен нисбати шаҳрванд Динора Умаралиева бо ҷурми қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карданд. гумонбаршуда давоми соли 2023 бо ваъдаи корбудкунӣ аз ҷабридаҳо маблағи пулӣ гирифта минбаъд онҳоро фиреб кардааст. мақомоти милитсияи ноҳияи Спитамен дар асоси муроҷиати се ҷабрдида, ки дар натиҷаи шиносоӣ ва муносибати молумулкӣ бо шаҳрванд Умаралиева Динора Шӯҳратҷоновна, соли таваллудаш 1998, истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоеви ноҳия маблағҳои пулӣ аз даст доданд, нисбати ҷавонзани ваъдахилоф бо моддаи 247 кодекси ҷиноятӣ қаллобӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз кард. гумонбаршудаи чорасоз давоми соли 2023 бо ваъдаи бароварда кардани эҳтиёҷоти онҳо аз яке ба рӯи харидорӣ кардани ҳуҷраи истиқоматӣ аз баландошонаи навсохтумон дар шаҳри Хуҷанд 360 000 сомонӣ, аз ҷабридаи дигар бо баҳонаи дохил кардан ба донишгоҳ ва соҳиби маълумоти олӣ гардонидан 17 620 сомонӣ ва аз сеюмӣ ҷиҳати ҳуҷҷатгузорӣ кардани замини назди ҳавлигӣ воқеъ дар ҷамоати деҳоти хӯрамзамини ноҳия 5000 сомонӣ пули нақд гирифта ба эҳтиёҷоти шахсӣ сарф кардааст. гумонбаршуда қаблан ҳамчун омӯзгор ҳатто дар мансаби роҳбари муассисаи таълимӣ низ фаъолият кардааст. маҳз шинохтани гумонбаршуда ҳамчун омӯзгор шахси зиёӣ ва қобилияти ташкилотчигӣ дошта, ҷабрдидагонро, ки ҳарсеяшон зан ва сокинони ноҳияи Спитамен мебошанд, замина гузоштааст, ки ба Динора Умаралиева бовар намоянд ва аз таъсири тақаллубкориҳои ӯ аз пасандозҳои оилавӣ маҳрум шаванд. далелҳои дар парвандаи ҷиноятӣ ҷамъоварӣ шуда исбот менамоянд, ки доду гирифти гумонбаршуда бо ҷабридаҳо дар ибтидо хислати мардумфиребӣ дошта қасдона содир шуданд. яъне гумонбаршуда мехост танҳо эҳтиёҷоти пулии худро қонеъ созад. дар умум зарари расондашуда 382 620 сомониро ташкил медиҳад. нафарони бо Динора Умаралиева доду гирифти пулӣ дошта ё аз кирдорҳои ӯ зарар дида метавонанд тариқи телефони боварӣ 62222 занг зананд ё ба мақомоти милитсияи маҳалли зисти худ хабар диҳанд.
мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд амалиёти вижаеро бар зидди машғулшавандагони фолбинӣ, духонӣ ва афроди сеҳргару ҷодугар роҳандозӣ намуда барои пешгирӣ аз ин гуна зуҳуроти номатлуб таъсиррасонии ҳуқуқӣ истифода мебарад. Масалан, давоми 3 ҳафта кормандони шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара 15 нафар ва милитсияи шаҳри Старавшан 13 нафарро ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб намуда, ҷазо дар намуди ҷарима ба андозае аз 40 то 50 нишондиҳанда барои ҳисобҳо таъин намуданд. дар шаҳри Исфара дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ милитсия фаъолияти ғайриқонунӣ машғул шудан ба фолбинӣ ва сеҳру ҷодугарии 15 нафар сокини ҳамин минтақаро ошкор намуда бо дастрасии талаботи моддаи 482 кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протокол тартиб доданд. Аз хондани дуо, додани тумору таштоб, оби дам, пешгӯии тақдиру кушоиши кор то бахткушоӣ ва дигар амалҳо вобаста ба муносибатҳои оиладорӣ дар кирдори ҳуқуқ вайронкунандагон дида мешавад. Ин нишондиҳанда натиҷаи фаъолият дар самти дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ баҳри пешгирӣ аз хурофотпарастӣ, гумроҳии сокинон дар вобастагӣ ба эътиқоди динӣ мебошад. Масалан, шаҳрвандон Иброҳимов Абдумаҷид Абдуҳамидович соли таваллудаш 1963, Шаҳобиддинов Илҳом Садриддинович соли таваллудаш 1968, истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Зумрад Маҳкамов Абдуҳамид Бобоевич соли таваллудаш 1973, Маъмур Набиев соли таваллудаш 1960, истиқоматкунандагони шаҳри Исфара Шарифа Алиева, Ҳалима Суҷидова, Шарифҷон Қудусов, истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти Навгилеми шаҳри Исфара ҳангоми дар хонаи истиқоматиашон ба дуохониву фолбинӣ машғул шуданд ё ҳамин гуна хизматрасониҳои даъватӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара муайяну боздошт ва ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб шуданд. То пиштат ҳамихи одам будагию то моландагӣ гваҳҳои гирига табибӣ гири нағз меши гуфт хай ҳамин карашо кунам де нақша бурафтам яко барои саломатӣ гуфта коркар мегаштам. Барои чӣ мегӯянд мардум мазоди? мардум хок дидам могӯяд таъсиррасонӣ ба сарнавишт, пешгӯии тақдир, кушоиши кор, ҳифзу ҳимоя аз чашми бад, ҳасуду кина, силаву қайтарма, табобат бо роҳи дуохонӣ ва дигар хизматрасониҳои пулакӣ шеваи фаъолияти ҳуқуқ вайронкунандагон мебошад, ки оқибати он аз гумроҳӣ беш будан наметавонад, чунки ба ҳақиқат рост намеояд, ки шам ё сӯзану ришта, ки худ офаридаи инсон мебошад, тавонад тақдири инсонро дигар созад. мебиён баъзеҳо шумо хай пул метиҳам шумо чӣ хизматрасонӣ мекунед, ки вай шумо пул метиҳед? ҳамин дуохонӣ мекунем де дуохонӣ мекунед дам меандозед. кадом намуди дуо мехонед? кадом оят? мо фақат оятҳои қуръон мехонем. як бор хониду акоин духтарчи маид як думашуд додагим ба аю ман бо ин вай шуда набуравад як бор дамахта монид гуфтам сони ман ҳам айлаш гуфтам бовам қори будам ман аку абовам ёд гиртагӣ ҳа. Дар шаҳру деҳоти Исфара амалиёту чорабиниҳои мақомоти милитсия барои муайянсозии шахсияти инсонҳое, ки фолбинӣ, дуохонӣ ё сеҳру ҷодугариро манбаи рӯзгузаронӣ ҳисобида сабабгори паҳн гаштани ақидаҳои хурофотпарастона мегарданд, идома дорад. Аммо то он даме ки шаҳрвандон куркурона аз хизматрасониҳои фолбину мушкилкушо истифода мебаранд, аз байн бурдани ин зуҳуроти номатлуб номумкин аст. мавзӯи дигар: шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд аз ба қайдгирии садамаи пурқурбонӣ хабар медиҳад. Санаи 9 апрел тахминан соати 21:10 дар натиҷаи бархурди сабукрави тамғаи БМВ таҳти идораи ронанда Одинаев Раҳимҷон Фарҳодович соли таваллудаш 1998, истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд бо автомашинаи Opel Vectra таҳти идораи ронанда Башаров Бустон Маҳкамович соли таваллудаш 1992, сокини шаҳри Истиқлол дар баробари ҳалокати ҳарду ронанда боз 4 нафар мусофирони Opel Vectra низ ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. Дар натиҷаи ин садама, ки нақлиётҳоро ба оҳанпора мубаддал кард, дар умум риштаи умри 6 нафар канда шудааст. сурати аз меъёр баланди ҳаракат ва риоя накардани қоидаи сабқат ба бархурди рӯ ба рӯи воситаҳои нақлиёт мусоидат кардааст, ки фоҷиавӣ анҷомид. чорабиниҳои шиносномасупорӣ ба хонандагони муассисаҳои мактабиро масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд идома дода истоданд. гузориши навбатӣ аз рафти ҳамин гуна чорабиниҳо дар шаҳри Хуҷанд, ноҳияи Мастчо ва шаҳри Исфара маълумот медиҳад.
бо дастури роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ саривақт таъмин намудани наврасон бо шиноснома ва чорабиниҳои бо тантанаи шиносномаспорӣ ба хонандагон идома дорад. Дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ин иқдом характери сартосарӣ гирифта, масъулини хадамотҳои шиносномавию ба қайдгирӣ дар баробари таъмини шароитҳои хизматрасонӣ ташкили ҷамъоматҳое бо тантана споридани шиноснома ба хонандагонро ҳатмӣ гардониданд ва дар тамоми муассисаҳои таълимӣ чунин маъракаҳои рӯҳбаландкунанда доир карда мешаванд. Масалан, ин наворҳо аз ҷараёни шиносномаспорӣ ба муҳассилини синфҳои болоӣ дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 шаҳри Хуҷанд мебошад. Дар чорабинии мазкур сардори хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд ва намояндагони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии раёсат ба хонандагон шиноснома спорида расидан ба давраи камолот ва интихоби касбро таҳният гуфтанд, ки хонандагонро рӯҳбаланд намуд. خودمро خیلی خوشبخت حس کردم که فرزندم امروز به کمال رسیده است و دارای شناسنامه گردیده است. گرفتن شناسنامه ملی امکانیت می‌دهد که من بعد همچون شهروند کامل حقوقی جمهوری تاجیکستان در مناسبت‌های جمعیتی در چاره‌بینی‌ها خیلی فعالانه شرکت ورزد. хонандагони синфҳои болоии мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 3 ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияи Мастчоҳ низ аз ҳамин гуна таваҷҷӯҳи масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ бархурдор шуданд. чорабинӣ бо тантанаи шиносномаспорӣ дар маҷлисгоҳи ҷамоат доир ва 17 нафар хонанда ҳуҷҷати асосии тасдиқкунандаи шахсиятро ба даст гирифтанд, ки марҳилаи ибтидоӣ ба ҳаёти мустақилона мебошад. дар ҷараёни чорабинӣ вобаста ба низоми шиносномадорӣ ба хонандагон маълумот дода шуда таъкид гардид, ки дар муносибатҳои ҷамъиятӣ шиноснома ҳамчун ҳуҷҷат мавқеи калидӣ дорад ва ҳангоми истифодабарӣ бояд оқилона истифода шавад. зеро дар шиноснома мансубияти шахс ба шаҳрвандии давлат дарҷ гардида, дорандааш набояд ба манфиатҳои давлат доғ биёварад. мо дастаҷамона ҳуҷҷатҳояшон пешниҳод кардем ба мақомоти шиносномадиҳӣ. хушбахтона дар муддати кӯтоҳ соҳиби шиноснома гардиданд. ман аз мақомоти шӯъбаи корҳои дохилӣ хоҳиш мекунам, ки ҳамин чорабиниҳо бисёртар шаванд. ҳамин гуна чорабинии шиносномаспориро ҳамзамон масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирӣ аз шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара барои хонандагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 12 шаҳри Исфара фароҳам оварда бори аввал гирифтани шиносномаро барои наврасон хотирмон гардониданд. имрӯз ман ва ҳамсифонам дар вазъияти тантанавӣ соҳиби шиноснома шудем. бо ин шиноснома мо метавонем ба маркази миллии тестӣ ҳуҷҷатҳои худро спорида соҳиби касб шавем. дар соли равон, ки соли маърифати ҳуқуқӣ эълон гаштааст, чорабиниҳои шиносномаспорӣ ба хонандагон дар 18 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бештар ташкил шуда характери тарғиботӣ доранд, зеро тахфият додани он имкон фароҳам меорад, ки наврасон оиди низоми шиносномавию ба қайдгирӣ маълумоти зарурӣ гиранд. инҷо расидем ба интиҳои барномаи имрӯзаи милитсия хабар медиҳад. ҳарчи гуфтему нишон додем бо мақсади таъмини амнияти осоиштагӣ дар ҷомеа огоҳ намудани шаҳрвандон аз оқибати каҷрафторӣ буд. маълумот гирифтану донистан хуб аст, аммо роҳи дуруст ё хатои зиндагиро худи инсон қасдона ё тасодуфӣ интихоб менамояд. бо риояи қонун зистанро одат кунед. ман Акбар Шарифӣ ва ҳайати шахсии милитсияи Суғд рӯзгори босаодатро бароятон таманно менамоем. то дидори навбати хайр. ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳадро манзур медорем, ки шуморо бо фаъолияти милитсияи Суғд шинос менамояд. оқибати ҳуқуқ вайронкунӣ ва кирдорҳои ҷиноятӣ мавзӯъҳое мебошанд, ки ба хотири баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон дар барнома пайгирӣ мешаванд.